салом дӯстон, рӯзи гузашта ба марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионон қуръа партофта шуд. Имрӯз мо фақат дар ҳамин бора гап мезанем. Маросими қуръакашии Лигаи Чемпионон воқеиётест ки УЕФА бо он тайёрии ҷиддитарӣ мебинад. Чанд рӯз пеш аз оғози маросим рафти билоэҳтимолии он борҳо таҷриба карда мешавад. Ин омодагиҳо ба хотири роҳ надодан ба иштибоҳҳои дағал гузаронида мешавад. Бояд иқрор шуд ки қуръакашӣ кори душвор аст. Дар фосилаи 1-2 рӯз бояд барои ҳамаи мусобиқаҳое ки зери васояти УЕФА ҷараён доранд қуръакашӣ гузаронида шавад. Бо дар назардошти баргузории мусобиқаи нави Лигаи Конференсия кори УЕФА ба маротиб душвор шуд. Ва аммо ҳамаи ин гуфтаҳо гуноҳро аз сари УЕФА соқит намекунанд. Иштибоҳи дағали онҳо ба такроран баргузор кардани қуръакашӣ овард. Аввалтар аз ҳама биёед дарк кунем ки гап сари чӣ меравад. Бисёриҳо фикр мекунанд ки бозиҳои навбатиро рӯзи шанбе, якшанбе бояд интизор шавем, аммо хато мекунанд. Зеро аллаки Премер Лигаи Англия бо Бундеслига бармегардад. Манчестер Сити, Бавария ва дигар дастаҳо рақобатҳои навбатии худро мегузаронанд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар байни рақибони билоэҳтимолӣ Виллареал дастаи Манчестер Юнайтед қарор гирифт. Дар ҳоле ки ин клубҳо бо сабаби дар як гурӯҳ қарор доштанашон дар даври якашниҳоӣ бозӣ карда наметавонанд. Дар сабади Атлетико бояд дастаи Манчестер Юнайтед қарор медошт, на Ливерпул. вақте ки дар экран номи дастаҳоро бароварданд, дар қатори рақибони эҳтимолии Атлетико дастаи Ливерпул қарор гирифт ки ин номумкин буд. Ин тимҳо ҳам бо сабаби дар як гурӯҳ бозӣ карданашон дар даври якашниҳоӣ рақобат карда наметавонистанд. Чунон менамояд ки иштибоҳан роҳи тай кардаи МЮ ва Ливерпул бо ҳам иваз карда шуд. Дар ниҳоят рақиби Атлетико дастаи Бавария шуду, Манчестер Юнайтед бояд бо ПСЖ рақобат мекард. ҳама рақобати навбатии Роналду ва Мессиро интизор буданд. дарҳол иштибоҳи маросим расонаӣ шуд. дар сомонаи иҷтимоӣ аудиторияи рус гапҳои аршавинро ба хотир оварданд. Интизориҳои шумо проблемаи шумо. Ба Флорентино Перес хӯроки бомазза барои танқидҳои навбатии УЕФА омода шуд. баъди ин ҳолат Атлетико аввалин шуда арзу шикояти худро ба УЕФА иброз кард. аз паси ин тим Виллареалам норӯзигии худро баён намуд. Реалам шикоят кард, вале даста мехост рақибаш ки Бенфика буд иваз нашавад. дар ниҳояти кор маросими қуръакашӣ аз сари нав гузаронида шуд. ин навбат адолат тантана кард. ҷуфти аз ҳама диққатҷалбкунанда Реал ПСЖ мебошад. Серхио Рамос, Келлер Навас, Ашраф Ҳакимӣ ва Анхел Ди Мария бар зидди собиқ дастаи худ бозӣ хоҳанд кард. аз дигарон дида барои Рамос ки солҳои тӯлонӣ капитани мадридиё буд, рақобат намудан бо дастае ки дар дилаш ҷойгоҳи махсус дорад аҳамияти хоса хоҳад дошт. ба ҳар ҳол ҳамакнун ӯ шарафи дастаи дигарро ҳимоя мекунад. аммо Рамоси кунунӣ метавонад аз боди хазон ҳам осеб бардорад. аз ин рӯ кӣ медонад, шояд дар Бернабеу ӯ бар зидди дастаи қаблӣ ва қалбияш бозӣ накунад. Месси аввалин бор бар муқобили Реал дар ҳайати дастаи дигар бозӣ мекунад. ӯ ба тури дарвозаи мадридиё 26 гол равон кардааст. ҷуфти дигар Атлетико Мадрид Манчестер Юнайтед мебошад. мухлисони Атлетико аз хабари такроран сурат гирифтани маросими қуръакашӣ хурсанд шуданд, аммо натиҷаи қуръакашии такрорӣ дастаи шаҳри Манчестерро бо Роналду дар ҳаят рақиби даври плей-офф кард. Криштиано ба дарвозаи Атлетико гол заданро мисли Ҷорҷино дӯст медорад. Облак дар корномаи худ 3 хетрик хурдааст, ҳар сеаш аз Роналду. ҷуфти Интер Ливерпул ҳеҷ камие надорад. бозиҳои ин тимҳо метавонанд бо ҷолибияти беандоза ҷараён бигиранд. Инзаги муқобили Клоп шаҳри Милан бар зидди Ливерпул ва 3-5-2 дар рӯёрӯи 4-3. дар ҳамин шабу рӯз дастаҳои номбурда дар ҳолати беҳтарин қарор доранд. ба фаворит будани Ливерпул шубҳае набояд бошад, вале то моҳи феврал ҳар чӣ шуданаш мумкин. Баварияро метавон барои баромадан ба даври якчорниҳоӣ табрик намуд. рақиби ин даста дар марҳилаи якуми плей-офф Залсбург шуд. бо тамоми иззату эҳтиром нисбати тими Залсбург, ҳатто нӯшокии Ред Булл ба онҳо дар рақобат бо Бавария кӯмак намекунад. ба Манчестер Сити ҳам рақиби заиф афтод. Спортинг танҳо бо шарофати сустии дастаҳои дигари гурӯҳи худ ба ин марҳила расид. кори дастаи португалӣ муқобили шогирдони Гвардиола хеле душвор хоҳад шуд. танҳо мӯъҷиза онҳоро ғолиб карда метавонад. аз нигоҳи аввал ҷуфти Бенфика Аякс рақибони баробарвазн метобанд, вале чунин нест. Аякс эҳьё шуд. Тенхаг метавонад ин навбат амстердамиҳоро муваффақ гардонад.
дастаи аз ҳама хушбахту хуштолаи маросими қуръакашии Челси аст. ҳам дар навбати якум ва ҳам дар маросими такрории рақиби лондониё дастаи Лил гардид. Ин дастаи кишвари Фаронсаро чун оби хунук дар тобистони тафсон ҳамагун мехостанд. Аммо аз байни ҳамаи дастаҳо маълум шуд ки ин ҷуфт ҳамдигарро хело дӯст медоранд ва онҳоро ҷудо карда намешавад. бозиҳои якуми марҳилаи якашниҳои Лигаи Чемпионҳо рӯзи 15 феврал ва бозиҳои ҷавобӣ 8 март баргузор хоҳанд шуд. дӯстон, шумо аз ин рақобатҳо кадомашонро интизоред ва кадоме аз ин дастҳо ба марҳилаи навбатӣ роҳ меёбанд? андешаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.